салом алайкум дӯстдорони Englishkada. Бо шумо ҳастам Ҳабибулло Қудратов. Умедворем ки ҳар куҷое бошед, тансиҳату бардам ва доимо хушҳол ҳастед. Хуб, дар имрӯза видео боз қоидаҳои хониши ҳарфҳои ҳамсадоҳро идома медиҳем. дарси имрӯзаи мо се ҳарф аст. ҳарфҳои J, K ва L мебошад. хуб, пеш аз дарсро оғоз кардан ҳатман дар канал обуна шавед ва видеоҳои моро дастгирӣ намоед. биёед дарсро шурӯъ мекунем. қоидаи якум. ҳарфи J ҳамеша J хонда мешавад. мисол: job, job, касб, кор, шуғл, job. juice, шарбат, сок, juice. хоб, калимаи дигар jealous, jealous. маънои якум рашкин ва маънои дуюм ҳасадбаранда, jealous. хоб, калимаи чорум jag, jag, кӯза, jag. хоб, мегузарем ба қоидаи дуюм. ҳарфи K асосан K хонда мешавад. мисол: keep, keep, нигоҳ доштан, keep. talk, talk, суҳбат кардан, talk. skin, skin, пӯст, skin. kick, kick, лагат задан, ба по задан ё ки ба маънои зарба, kick. хоб, мегузарем ба қоидаи сеюм. ҳарфи K дар аввали калима пеш аз ҳамсадои N хонда намешавад. мисолҳои зеринро бубинед. knee, knee, зону, knee. knife, knife, корд, know, know. донистан, know. knock, knock, тақ-тақ кардан ё ки куфтан ва задан, knock. хоб, мегузарем ба қоидаи чорум. ҳарфи L асосан L хонда мешавад. мисол: leg, leg, пой, leg. land, land. маънои якум замин ва маънои дуюм фуруд омадан, яъне ҳавопаймо, нишасти ҳавопаймо. small, small, майда, small. lem, lem. маънои якуми он барра ё ки баррача ва маънои дуюм гӯшти баррача. хоб, дӯстони азиз, қоидаи охирини мо панҷум. ҳарфи L дар байни садоноки A ва ҳамсадои K ояд хонда намешавад. мисол: chalk, chalk, бур, chalk. walk, walk, роҳ гаштан, walk. хуб, тамошобинони азиз, дарси имрӯзаи мо инҷо ба поён мерасад. умедворам ки аз ин дарс ҳам ягон чиз ба худ гирифтед. агар ягон савол ва ягон пешниҳоде бошад, ҳатман дар комментария нависед. боқӣ саломат бошед.